салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса тж. тӯли чанд моҳи охир мо шоҳиди кашмакашиҳо ва тӯҳматҳо болои бошгоҳи барселона барои додани ришва ба доварон шуда будем. аз аввал ҳақиқат надоштани ин гунаҳкориҳо ноаён буд, зеро маҳз дар замони ба по хистани даста баъди тарки бошгоҳ кардани Месси бадхоҳони даста ин тӯҳматҳоро алайҳи барса истифода бурданд. билохира президенти бошгоҳи барселона Жоан Лапорта вохӯрӣ бо рӯзноманигорон гузарониду ҳамаи суханони лозимаро ба онҳо расонид. имрӯз оиди пресс-конференсияи Лапорта ва суханони президенти даста ба шумо навор пешкаш мекунем, вале пеш аз он обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дирӯз президенти бошгоҳи барселона Жоан Лапорта вобаста ба сару садоҳои охирин оиди ришватдиҳӣ ба доварон бо рӯзноманигорон вохӯрӣ гузаронид ва ҳамаи ҷузъиёти масъаларо ба онҳо расонаӣ кард. биёед нуқтаҳои асосии онро бо забони тоҷикӣ тамошо кунем. мо инҷо барои он ҷамъ омадем ки ҳамаи хабарҳои атрофи дастаро шарҳ диҳем. рӯйдоде ки дар борааш баҳсҳои калон ба вуҷуд омад чанд сол пеш рух додааст ва шӯрои имрӯзаи даста ба он ҷавоб нахоҳад гуфт. вале мо маҷбурем оиди тӯҳматҳо шарҳи худро пешкаш кунем, чун масъала мураккабтар гашта истодааст. зиёда аз 120 сол аст ки барселона намунаи ибрати бозии шаффофи футбол ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он буд. мо фахр мекунем ки шарафи чунин дастаро ҳимоят дорем. барса ҳамеша пирӯз шуданро дӯст медорад, вале на пирӯзии бо найранг ба дастомадаро. онҳо мехоҳанд мо барои беҳтарин буданамон подош диҳем, вале ин чиз на дар гузашта, на ҳозир ва на дар оянда рух нахоҳад дод. мо бо боварӣ то имрӯз сухан мекардем ва ҳоло ҳамин корро идома медиҳем, зеро барселона ҳеҷ гоҳ ба найрангкорӣ даст назадааст. баъди пайдо шудани ин овозаҳо баъзе аз расонаҳо онро беасос ба нашр бароварданд ва таъсири манфӣ ба обрӯи мо расонданд. то имрӯз ягон тӯҳмати онҳо исбот нашудааст ва нахоҳад шуд, зеро гуноҳе аз сӯи мо содир нашудааст. мо тарафдори он ҳастем ки то охирин нуқта дар ин моҷаро тафтиш карда шавад. ба гуфтаи президенти даста ашхосе ё худ гурӯҳе аз бадхоҳони даста ҳадаф доранд монеа барои рушди босуръати даста шаванд. истифода бурдани ҳолати мазкур ҳам аз ин гуфтаҳо далолат медиҳад. ҳамаи пулҳои пардохтшуда дар суратҳисоби даста дард шудааст. мо чизеро пинҳон накардаем. мо аллакай 629 ҳисобот ва 43 ҳисоботи наворӣ омода сохтем. касоне мегуфтанд ки даста далеле надорад бояд донанд ки ҳамаи онҳо хулосаи судӣ доранд ва ҳеҷ чиз поксозӣ нашудааст. дар баррасии мо нишон дода шуд ки ҳамаи амалиётҳо барои хизматрасониҳои одатӣ сурат гирифтанд. бигзор додгоҳ корашро идома диҳад. мо боварӣ дорем ҳамаи дохҳо аз номи даста пок карда мешаванд. ба ҷуз фаҳмонидани ҳолати имрӯза, Лапорта дақиқан ба афроде ишора кард ки мисли алобмон дар масъалаи мазкур иштирок доранд. ман бо ангуштам ба президенти Ла Лига Тебас ишора карда гуфтаниям ки ӯ худро бесаводона ва бемасъулият нишон дода истодааст. аз ӯ талаб мекунам ки аз ин кор даст кашад. теорияҳои бардуруғи ӯ ва далелҳои беасос паҳн кардаи ӯ ба ҷуз зарар ба Ла Лига дигар ба ҷое намеорад. моро беқарори суд аллакай муҳокима доранд. ман аз тамоми ҷомеаи футболӣ талаб дорам ки ба ин кор нуқта гузоранд ва беасос дастаро тӯҳмат накунанд. ташаккур ба Федератсияи футболи Испания ва ФИФА ки ба ин гурӯҳ шомил нашуданд ва то қарори суд баромадан мунтазир ҳастанд. нуқтаи асосӣ дар ин вохӯрӣ ин оиди дастаи Реал Мадрид буд ки ахиран мавқеи худро иваз карду бар зидди Барселона камин гирифт. ин хулоса ба бад шудани муносибат байни Лапорта ва Перес оварда расонид. роҳбарияти даста одатан пеш аз эл классикоҳо бо ҳам хӯроки дастаҷамъона мехӯрданд, вале дар ду эл классикои охир ташкил нашудани ин одат гуфтаҳои болоро тасдиқ мекунад. дар масъала Реал Мадрид ҳам ҳамроҳ шуд. дастае ки дар ҳамкорӣ бо доварон аз ҳама муваффақ мебошад. тӯли 70 сол аст ки намояндаҳои доварон ё аз шӯрои Реал Мадрид ё собиқ директорони дастаи шоҳона таъин мешаванд. имрӯз аз ҷабрдида эълон кардани худ Реал Мадрид тамоман ба ҳақиқат наздик нест. дар охир ҳамаи онҳо аз қарори додгоҳ ғамгин хоҳанд шуд. мо на ба Ла Лига, на ба Тебас итоат нахоҳем кард.
ҳадафи асосӣ ташкил кардани суперлига боқӣ мемонад, вале дар ин масъала ҳам даста аз Реал Мадрид ва ё Ювентус вобастагӣ нахоҳад дошт. вохӯрии гузарониндаи Лапорта ба тарафдорони даста боварӣ ҳосил кард, ки ҳамаи тӯҳматҳои боршуда ба сари бошгоҳи таърихан овозадори Барселона беасосанд. дар ояндаи наздик ҳукми додгоҳ ҳам бароварда мешавад ва даҳони сагони аккос мекарда пӯшида мешаваду корвони Барселона сӯи ҳадафҳои калони худ равона мегардад. ба фикри шумо чаро маҳз дар давраи азнавсозии даста ин тӯҳматҳо истифода бурда шуданд? Фикри шумо барои мо муҳим аст ва ҳатман дар ин бора дар комментария қайд кунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.